эълон гардидани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ агар аз як тараф ба раванди тадриҷан беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолии кишвар, махсусан сатҳи зиндагии ҳунармандони мардумӣ таъсири бузург расонад, аз тарафи дигар дар баланд бардоштани ифтихори миллӣ ва ҳисси ватандорӣ, инчунин эҳсоси эҳтиром ба ҳунарҳои мардумӣ нақши муассир мегузорад. бахшида ба ин сол дар тамоми ҷамоатҳои деҳот ва корхонаву ташкилотҳои шаҳри Турсунзода чорабиниҳои фарҳангӣ ба нақша гирифта шуда, ҳафтаи як маротиба доир карда мешавад. озмуни навбатии шоми деҳот дар деҳаи чиртаки ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Турсунзода баргузор гардид. бояд гуфт ки дар ин озмун ҳунармандони тобеи ҷамоати деҳот ҳунарҳои худро пешкаши сокинон гардонида аз тарафи аъзои ҳакамон баҳогузорӣ карда мешаванд. ҳунармандони минтақа эълон шудани соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумиро ғамхориҳои навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳаққи ҳунармандон меҳисобанд. ҳамчунин дар ин чорабинии фарҳангӣ хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии тобеи деҳоти чиртаки шаҳри Турсунзода низ ширкат намуда наврасон ҳунари худро намоиш доданд. мо фаромӯш набояд созем ки ифротгароӣ, ҳаракатҳои террористӣ ва экстремистӣ ки хатарҳои муосир мебошанд, ҷаҳонро зери ташвиш монанд. бинобар ин моро лозим меояд ки ҳар дақиқаву ҳар соат зиракиву ҳушёрии сиёсиро аз даст надиҳем. дар ин намоиш мо шоҳиди он гаштем ки дар ҳақиқат занони деҳот ба ҳунари нақшдӯзӣ, чакандӯзӣ ва пухтани хӯрокҳои миллӣ завқи баланд доранд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр намоиши ҳунарҳои мардумиро тамошо карда ба кори дастии ҳунармандони маҳаллӣ баҳои баланд доданд. озмуну чорабиниҳои гуногун бахшида ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар дигар ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Турсунзода идома дорад.